Идомаи барномаҳои Радиои Тоҷикистон. Ассалому алайкум, шунавандаҳои гиромӣ. Ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтори адабӣ аз силсилаи Хониши бадеӣ, асари нависандаи бузурги тоҷик Садриддин Айнӣ, ёддоштҳо дар қироати Абдурашид Хуҷамқулов. Қисми се, гуфтори 50-ум. Ин хона зи хишти кӯҳна андохтам, дар вай ҷашни зирафтагон сохтам, то аҳли замони мо бидонанд, ки ман як умр ҷавонӣ ба чӣ раҳ бохтам. Муаллиф. Яҳё Хоҷа сухани худро давом кунонда гуфт: ман дар дили худ гуфтам, ки агар барои ба ҷаннат рафтан дар қатори ҳамин уламо будан шарт бошад, ман аз баҳри ҷаннат ҳам гузаштам. Маро ки тақдир дар дунё дар қатори ҳамин уламо дароварда бадном кард, бас аст. Намехоҳам, ки дар рӯзи қиёмат ҳам дар қатори инҳо бошам. Бинобар ин либоси олуфтагӣ ва қиморбозиро пӯшидам, ки дар рӯзи қиёмат дар қатори ҳаминҳо сар бардорам ва агар бо инҳо ба дӯзах мерафта бошам ҳам, аз уламо дур будан барои ман ҷаннати маънавӣ аст. Баъди ин воқеа Яҳё Хоҷа бештар сару по бараҳна мегашт. Яҳё Хоҷа дар рӯзҳои таътил ҳар рӯза, ҳеҷ набошад рӯз дар миён, ба ҳавлии Шарифҷон Махдум медаромад. Аз дарвоза ки даромад: «Ой шустагар, чӣ кор карда нишастӣ? Дароям ёнӣ?» гӯён овоз медод. Шарифҷон Махдум ман ё Мирзо Абдулвоҳидро мефармуд, ки гӯед дарояд. Ӯ ба рӯи суффа меомад, аммо ба меҳмонхона намедаромад ва аз дари рӯи хона сарашро дарун карда, дар он ҷо будагонро аз назар мегузаронид ва ба ҳар кадомашон ду-се даҳан гап парронда, аз ҳавлӣ баромада мерафт. Боре Яҳё Хоҷа ба ҳавлии Шарифҷон Махдум омад, ки дар хона чанд нафар шоирон нишаста буданд. Ӯ баъди аз назар гузаронидани онҳо ба соҳиби хона хитоб карда гуфт: «Ту гул ҳастӣ, ки ин ғулҳоро ба атрофат ғундошта менишинӣ. Ту гумон мекунӣ, ки инҳо дар хонаи ту ҷамъ шуда, мушоара намуда, аз якдигар чизе меомӯзанд, аммо дар ҳақиқат ин тавр нӣ. Инҳо барои ошу нони туро хӯрдан ғун мешаванд, вагарна ба хонаи ман чаро намераванд? Чунки дар он ҷо ошу нони барзиёд нест». Шарифҷон Махдум гуфт: «Хуб, ман бо марҳамати шумо ғулиро ба гардан гирифтам, лекин шумо ин бечорагонро, ки ба касе зарарашон нарасидааст, чаро ғул меномед?» Ҳарчанд ки, гуфт Яҳё Хоҷа, ҳоло инҳо ба назари кас фарзанди одам бар ин намоянд ҳам, дар оянда ғул мешаванд. Ҳамин ки хатми дарс намуданд, дар пайи мансабгирӣ афтода, амиру вазиру қози калонро мадҳгӯӣ мекунанд. Кадоми инҳо ки дар дурӯғгӯӣ ҳунармандтар бароянд, дар ҷои қозӣ ё раис мешаванд ва дар он сурат на ғули оддӣ, балки ғули биёбонӣ мегарданд. Дар ин гуна ғулӣ ман ҳам бо эшон шарик мебошам». Гуфт Шарифҷон Махдум ва сухани худро давом дод: «Зеро қозӣ ё раис шудани онҳо эҳтимол бошад, ман баъд аз хатми дарс бешаку шубҳа дар ҷои қозӣ мешавам. Ман туро ҳеҷ гоҳ аз қатори ғулшавандаҳо берун накарда ва берун намекунам, гуфт Яҳё Хоҷа. Фақат ту ки аз падарат молу ашёи бисёре мерос гирифтаӣ, аҷаб нест ки мардумро камтар тороҷ кунӣ. Аммо инҳо ки ба тозагӣ мансаб мебинанд, бераҳмона тороҷгарӣ карданашон муқаррар аст, чунки гурги гурусна нисбат ба гурги сер рамаро зиёдтар медарронад. Рӯзе Яҳё Хоҷа ба ҳавлии Шарифҷон Махдум омад, ки дар меҳмонхона Ҷӯрабек Арабов ном яке аз савдогарони калони Бухоро менишаст. Вай сартобҳои ин савдогарро аз назар гузаронида ба ӯ гуфт: «Хоҷаин, шумо бо арабзода буданатон фахр карда наметавонед, зеро Ҳаҷҷоҷи золим, ки ба воситаи гумоштаи худ Қутайба ибни Муслим Мовароуннаҳри моро хун гирёнд, арабзода ва яке аз калонони арабҳо буд. Инчунин шумо бо саллаву ҷомаи қиматбаҳотон, бо ҳавлии қаср монандатон, бо аспҳои қаторатон, бо хурусҳои бешуморатон фахр карда наметавонед. Бо пулҳое ки дар банк доред низ фахр карда наметавонед. Ман мешунавам, ки шумо 10 сар аспи кӯбкоригӣ нигоҳ дошта, ба чандин нафар чапандозон ҳам ошу нон медиҳед. 25 адад хуруси ҷангӣ нигоҳ дошта, барои нигоҳу бини онҳо чанд нафар мири шикор ҳам парво мекунед. Инчунин ман шунидам, ки шумо ҳавлии аз ин 5 сол пеш иморат кардаатонро вайрон карда, 100 000 танга, 15 000 сум харҷ намуда, аз сари нав иморат кардаед. Донистамонед, ки бо инҳо ҳам фахр карда наметавонед, зеро агар аз куҷо пайдо шудани он ҳама сарват ва дороиро ба назар гиред, ба ҷои фахр кардан шарм медоред.» Аз таги дасторчаи мискорие, ки Ҷӯрабек ба рӯи каллапӯши кундал ба сараш баста буд, арақ шорида, зеҳи калони гиребони ҷомаи шоҳиашро тар кардан гирифт ва Яҳё Хоҷа як сукут карда ба ӯ савол дод: «Хоҷаин, шумо савод доред?» «Кам кам хонда ва навишта метавонам», Ҷӯрабек дар ҳолате ки бо рӯймолчааш арақи рӯяшро пок мекард, ғурунгосзанон ба зӯр ҷавоб дод. «Бедилро хондаед?» дубора савол дод Яҳё Хоҷа. «Дар мактаб хонда будам». «Маънии шеърҳои Бедилро мефаҳмед?» гӯён Яҳё Хоҷа савол дод ва ба ҷавоби Ҷӯрабек мунтазир нашуда гуфт: «Не, намефаҳмид. Агар мурда бошад, марҳум, ва агар зинда бошад, малъун, домуллои мактабатон ҳам Бедилро намефаҳмид. Аммо Бедил шеърҳои ҳамафаҳм дорад, ки шумо онҳоро надидаед ё дида бошед ҳам худро нодида мешуморед, чунки он гуна шеърҳои Бедил ба шумо зарар мекунанд.» Яҳё Хоҷа сонияе сукут карда, боз давом намуд: «Бедил дар яке аз шеърҳои оммафаҳмаш гуфтааст: кисаи ҳеҷ кас надид пурӣ, то накард иртикоби кисабурӣ.» Яҳё Хоҷа баъд аз хондани ин шеър аз Ҷӯрабек рӯ тофта, ба Шарифҷон Махдум нигоҳ карда гуфт: «Ман ба раис ва миршаби Бухоро ҳайронам, ки як бечораи пойбараҳнаро бо гуноҳи кисабурӣ дастгир карда, таъзир, дарразанӣ намуда, ҳабс мекунанд ва ҳолон ки агар кори кисабурӣ оддӣ барор гирад, 5 ё 10 тангаи касеро аз кисааш мегирад. Бисёр мешавад, ки ба дасти он гуна кисабур ба ҷои танга носкаду меафтад, ки дар бозори тез 4 пул намехаранд. Аммо ба он гуна кисабурҳое, ки Бедил 200 сол пеш аз ин ба пешонаи онҳо тамғаи кисабурӣ ро зада аст ва аз ин пеша садҳо ҳазор тилло ёфтаанд кор надоранд. На танҳо кор надоранд, ҳатто инҳоро ҳурмат ҳам мекунанд. Яҳё Хоҷа қадаре хомӯш монда. Дирӯз воқеаи аҷоиберо дидам. Гӯён боз давом намуд. Ба лаби ҳавзи девонбегӣ рафта будам. Пештар аз намози пешин раиси Бухоро омада ба дари масҷид палос партофта нишаст ва одамони худро барои ёфта омадани гунаҳгорон фиристод. Одамони раис самоворхонаҳои лаби ҳавзро давр зада касеро дошта оварданд ва ба раис тақдим карданд, ки ӯ кисабур аст. Раис барои кисабурии ӯ аз одамони холис гувоҳӣ пурсид. Ин хоҷаи намон ба Ҷӯрабек ишора карда, ки ба қавли бедил кисабури калон мебошанд, аз миёнаи гурӯҳи тамошобинон баромада ба раис рӯбарӯ шуда гувоҳӣ доданд, ки он одам кисабур аст ва ин кас кисабурии ӯро ба чашми худ дидаанд. Раис ин гувоҳи холисро ҳурматкунон аз ҷояш нимхез шуда марҳамат кунед ба паҳлӯяш шинонид ва ба мулозимони худ фармуд, ки он кисабурро бараҳна карда ба пушташ як камчил дарра заданд ва баъд аз таъзир раис фармуд, ки он гунаҳгорро ба раисхона бурда дар зинхона нигоҳ доранд ва аз ваҷҳи ӯ ба ҷаноби олияш арз хоҳад кард. Яҳё Хоҷа сухани худро давом дода гуфт: масъала равшан аст. Ба ҷаноби олияш арз кардани аҳволи он кисабур чораи охирини раис аст. Аммо агар он кисабур дороии арзандае дошта бошад, масъала бе арз кардан ба амир ҳал мешавад. Он гунаҳгор ҳама чизи худро ба раис ва мулозимони ӯ супурда озод шуда меравад ва баъд аз он дузди калон ва роҳзан мешавад ва агар чизе надошта бошад ба ҷаноби олӣ арз шуда ба зиндон меафтад ва монанди садҳо гунаҳгорони бечиз дар он ҷо то охири умраш пӯсида мехобад. Яҳё Хоҷаро ман аз он пеш ҳеҷ гоҳ он гуна пурғазаб надида будам ва дар вақти гуфтани суханони охирини худ аз чашмонаш оташ меборид ва монанди девонагони ҳақиқӣ аз даҳонаш каф мепаррид ва дар охири сухани худ туф ба ин кисабурон, ки калонашон ҷаноби олӣ аст, гуфт ва аз суфаи меҳмонхона фуромада рафт. Яҳё Хоҷа шоириро ба худ касб кардан нагирифта буд, аммо мегуфтанд, ки маҳорати баланди шоирӣ дорад ва табъаш дар шеър, хусусан дар ҳаҷвиёт, ба ғоят равон аст. Дар ин бора аз ӯ шеърҳо нақл мекарданд, ки дар онҳо калонони замони худро дар рӯ ба рӯяшон ба тарзи бадеҳа ҳаҷв кардааст. Аз он ҷумла Ҷон Мирзо, ки риши калонӣ дошт, бори ба умеди хуш омадан ба Яҳё Хоҷа ба ӯ гуфтааст: дар замонҳои пеш шоирони бузург дар ҳаққи вазирони замони худ шеърҳо гуфтаанд, ки аз онҳо ба ёдгор мондааст. Чӣ мешавад, ки ҷаноби шумо ҳам дар ҳаққи ин камина чизе гӯед, то ки сабаби ифтихори ман ва ёдгоре барои пасояндагон шавад? Яҳё Хоҷа бадоҳатан гуфтааст: мири қушбегӣ дар оина бубинад риши хеш, бо дили хеш бигӯяд ана ришу мана риш. Гар бубинад риши пурҷингилаи қори самеъ, бо дили реш бигӯяд ана ришу мана риш. Яҳё Хоҷа баъд аз гуфтани ин байтҳо ба Қушбегӣ гуфтааст: Мири Қушбегӣ, мебахшед ки шумо ғайр аз риши калон чизе қобили мадҳ надоред ки сабаби ифтихоратон шавад. Афсӯс ки ин ришатон ҳам дар пеши риши Қори Самеъ қадру қимати худро гум кард. Инчунин яке аз саркардагони калони амир дар як маҷлис барои хушомад аз Яҳё Хоҷа шеър талаб кардааст. Яҳё Хоҷа дар ҳамон маҷлис ва дар ҳузури одамони бисёр дар ҳаққи он саркарда дар вазни Шоҳномаи Фирдавсӣ 50 байт шеъри ҳаҷвӣ гуфтааст. Аз бас ки он шеър сар то по беодобона ва бо алфози дашноми кӯчагӣ буд, намунае аз вай овардан муносиб дида нашуд. Яҳё Хоҷа аз дӯстони наздики Аҳмад Махдуми Дониш, Аҳмади Калла буда, аз ҳамсӯҳбатони доимии ӯ ба шумор мерафт. Аҳмади Дониш дар Наводирулвақоӣ ном асари худ Ҳоҷи Бобо ном калонтарини ҳикояташро ки раманмонанд аст, аз забони Яҳё Хоҷа нақл мекунад. Содиқ Хоҷаи Гулшанӣ. Гулшанӣ аз фозилони он замон буд. Дар вақте ки ман дар хизмати Шарифҷон Махдум будам, тахминан 30 сола менамуд. Ӯ як одами сафедчеҳраи чашму абрӯсиёҳи кулӯтариши хушқаду баст буд ки бо забони ҳайкали ӯ одам кам дида мешуд. Ӯ либосҳои на қиматбаҳо, валекин бисёр озода мепӯшид. Ҳикоягӯй, тарихдон ва ширинзабон буд. Ҳарчанд дар вақти гап задан забонаш қадаре мегирифт, ширинии суханҳояш он гирифтагиро боз ҳам ширинтар карда нишон медод. Ӯ дар бобати забони русиро аз худ кардан аввалин касе буд аз байни талабаҳои мадрасаҳои Бухоро. Ӯ бо Аҳмад Махдуми Дониш ҳамгузар буда, ҳафтаи чанд бор ба суҳбати ӯ мерасидааст. Мегуфтанд ки Аҳмад Махдум ӯро ба омӯхтани забони русӣ ташвиқ кардааст ва дар он миён сабабе ёфт шудааст ки ӯ ба омӯхтани ин забон комёб гардидааст. Он сабаб ба ин тариқа рӯй додааст. Гулшанӣ тағоие дошт ки дар муҳрканӣ ва заргарӣ ба ғоят моҳир буда, дар байни мардум бо лақаби Ҳоҷӣ Муҳркан машҳур буд. Ӯ дар замони Амир Музаффар ба гуноҳи туҳмат зада шуда, маҷбур шудааст ки аз Бухоро ба Самарқанд гурезад ва дар он ҷо хонаву ҷо карда, ба раиягии давлати Россия даромада зиндагонӣ намояд. Содиқ Хоҷаи ҷавон ҳар сол тобистон ба Самарқанд рафта, чанд моҳ дар ҳавлии тағоияш истиқомат карда меомадааст. Ана дар ҳамон моҳҳо ба вай фурсат ёфт шудааст ки тавсияи Аҳмад Махдумро ба амал оварда, забони русиро омӯзад. Аз бас ки Содиқ Хоҷа на дар мадраса, балки дар ҳавлӣ зиндагӣ мекард ва ҳамсӯҳбатонаш ҳам монанди Шарифҷон Махдум нисбат ба замони худ одамони кушодафикр ба шумор мерафтанд, забони русӣ омӯхтан балоеро ки ба сари Мулло Туроб оварда буд, ба сари ӯ наёвард. Ҳатто Шарифҷон Махдум забони русӣ омӯхтани ӯро یکی از فضیلت‌های وی شمرده در تذکیره خود این خصوصیت او را با بیت زیرین بیان نموده است: بدان پایه داند زبانی رسی، بدان پایه دانیش تو خود کی رسی. صادق خواجه به درجه ابتدایی هم باشد علوم زمانی را آموخته بود و علم جغرافیا را به غایت دوست می داشت. بعد از ختم کتب او به منصب‌های علمی میل نکرد. قشاقانه اما همت بلندانه و آزادانه زندگانی می کرد. شریف جان مخدوم این صفت او را در تذکیره خود با بیت زیرین یاد می کند: تهی دستی و بذل مال و درم، از او یاد گیر ار ندانی کرم. اما امیر عبدالاحد این گونه زندگانی آزادانه را به او روا ندیده، چنان که به شاهین و به قاری کرامت دلکش روا ندیده بود، به صفت ندیمی به دربار خود کشید. صادق خواجه به نام ندیم هم صحبت بوده، اما در حقیقت مانند نوکران بی سواد امیر مجبور بود که در تابستان و زمستان در ریانها و ولایت‌های بخارا با اسب سفر کند. امیر او را به بهانه خدمت هر روز به هر جای دشوار سفر می‌فرستاد. صادق خواجه از این سرسری‌گردی‌های خود فایده برده، ولایت‌ها و ریان‌های مضافات بخارا را مساحت کرده و نقشه کشیده، به زبان تاجیکی جغرافیای مفصلی نوشته بود. اما صادق خواجه که به زندگانی درباری بخارا که رذیلانه ترین زندگانی ها بود تاب آورده نتوانسته، در سال 1910 وفات نمود. صادق خواجه شعر را روان می نوشت، اما اسلوب و تشبیه هایش همگی کهنه و آبشسته بوده. از نقطه نظر شعرشناسی امروزه او را شاعری خوب گفتن ممکن نیست. می گفتند که صادق خواجه در زبان روسی اما با وزن عروض شعرها گفته است. از آن گونه شعرهای او یک مصرع به خاطرم مانده است که در آنجا نقل می شود: Не хочу местный вино, дайте мне русский воды. این مصرع با همه کمبودی های زبانی و املاییش به خوانندگان زمان ما در آن زمان به زبان روسی چقدر شوق و هوس داشتن جوانان کشاده فکر را نشان می دهد. ذکر صادق خواجه گلشنی و نمونه شعرهایش در صحیفه های 460 462 نمونه ادبیات تاجیک درج شده است. حامد بیک حامد پدری حامد بیک در اولهای دوری امیر مظفر در تاشقرغان نام موضع افغانستان امروزه که آن وقتها به بخارا تابع بود حاکم بوده. او در همان جا تولد یافته است و در 16 سالگی خود با نوکران پدرش در جنگ امیر مظفر و پادشاه روسیه اشتراک نموده است. در آن جنگ بیمزگی های امیر و درباریان او و در مقابل آنها انتظام و کاردانی های سلطنت های روس اولین بار چشم او را گشادند. Ҳомидбек баъд аз он ҷанг дар Бухоро монда, дар ҳолати ба дарбор мансуб буданаш касби камол кардааст ва толеъ ӯро ба ҳамсӯҳбатии Аҳмад Махдуми Дониш расонидааст, ки аз он ҷо ӯ як одами озодафикр шуда расидааст. Ӯ худ мегуфт: Аҳмад Махдум дар таърихчаи худ ҷанги байни Амир Музаффар ва Россияро дар асоси нақлҳои ман таҳрир намудааст. Нависандаи ин сатрҳо ҳам дар таърихи амирони Манғит ном асари худ як қисми воқеаҳои ҷанги мазкурро дар асоси нақлҳои ӯ таҳрир кардааст. Ҳомидбек як одами баландқомати сафедгуни дарозрӯй буд, ки рӯяш ба рӯи асп монандӣ дошт. Ришаш сиёҳи сурхчатоб буда, торҳои сафедаш кам кам менамуд ва ба ин аломат дар вақтҳое ки ман дар хизмати Шарифҷон Махдум будам, ӯро 40 сола андак болотар тахмин кардан мумкин буд. Ӯ ба ғоят суханвар буд, аммо дар вақти гап задан забонашро макида макида гап мезад, ба дараҷае ки бинанда гумон мекард, магар ӯ лундаи қандеро макида истодааст. Дар суҳбатҳо бештарин вирди забони ӯ нақли маҷлисҳои Аҳмад Махдум буд. Ӯ шеърро кам менавишт ва аксари навиштаҷоташ дар ҳаҷв ва танқиди дарбориён буд. Намунаи ин гуна шеърҳои Ҳомидбек дар намунаи адабиёти тоҷик дар саҳифаи 272 нақл шудааст. Абдулхоҷаи Таҳсин одами тахминан 30 солаи баландқомати сабзиначеҳраи камриш буда, хеле сабуксӯҳбат буд ва аз давомкунандагони хонаи Шарифҷон Махдум буда, чунон ки дар намунаи адабиёти тоҷик гуфтаам, шеършиносиаш назар ба шеъргӯияш баландтар буд. Қорӣ Абдулкарими Офарин Дӯзахӣ дар вақтҳое ки ман дар хонаи Шарифҷон Махдум будам, тахминан 45 сола менамуд. Ӯ одами баландқомати пуррапайкари сабзиначеҳраи ришкалон буд. Офарин хушхат буда, зиндагонии худро бо рӯйнависии китобҳо мегузаронид. Ӯ ба ҳам ҷанг андохтани одамонро мояи дилхушии худ карда буд. Ҳарчанд ин одати ӯро ҳама медонистанд, бо вуҷуди ин бо иғвои ӯ бисёр дӯстон бо ҳам меҷангиданд ва душмани якдигар мешуданд. Шумо гуфтори панҷоҳумро аз рӯи асари нависандаи бузурги тоҷик Садриддин Айнӣ ёддоштҳо шунидед. Ровӣ Абдурашид Хуҷамқулов, коргардон Шералӣ Нағзалӣ. Поёни гуфтори адабӣ аз силсилаи хониши бадеӣ.